рӯзи 8 ноябр 500 нафар муҷирони корӣ дар мавзеи Сахара ва канори шаҳри Москав лӯлаеро бо дарозии беш аз ним километр рӯи шонаҳои худ ба маҳалли сохтмон бардошта оварданд. дар Сахара ва муҷирон бинои нави маркази муҳоҷиратро месозанд. барои сохтмони ин бино кашонидани лӯлаи як лухти беш аз 500 метра зарур шуд, аммо бинобар тангии ҷо мошинҳо аз ӯҳдаи ин кор набаромаданд. бинобар ин беш аз 500 муҷири корӣ ки аксаран аз Тоҷикистонанд лӯлаи нимкилометриро ки тақрибан 40 тонна вазн дошт ба дохили бино рӯи шонаҳои худ бардошта оварданд. ин қубур ҳоҷатхонаҳои биноро бо шабакаи корез пайваст мекунад.